Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар гардиши Ленинград қарор дорем, ноҳияи Рӯдакӣ. Аз ин тараф ро ба сӯи моси 46 микрорайони шаҳри Душанбе ва аз ин тараф бошад ро ба сӯи маркази ноҳияи Рӯдакӣ. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар Манаҳмин минтақа ҷойгир аст, тақрибан 300 метр. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф гардиши Ленинград мешавад ва аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази Ленинград. Хонаи фурӯшимон дар қафои ҳамин дарвоза ҷойгир аст, камтар болотар. ҳамин ҳавлӣ мебошад ва дар ин ҷо дарвозаш. ҳавлии фурӯшии имрӯзаамон дӯстони азиз иборат аз 3 сотиқ замин, бинои 2 ошонага, 5 дар хона бо масоҳати умумии 128 метри квадратӣ. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо ҳоҷатхона, дари бинои асосӣ ва дар назди бино дӯстони азиз ман ҳамин качалкаи об мебошад. ворид мешавем. даруни бино дӯстони азиз, дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед, якум ҳуҷраи истихоматӣ, ҳаммом, дуюм ҳуҷра ва ошхона. ва дар боло низ боз 3 ҳуҷраи дигар аст. Дар умум 5 дар хона бо масоҳати 128 метри квадратӣ. ин якум ҳуҷраи истихомат мебошад дӯстони азиз. чӣ хеле ки мебинед, ҳавлӣ бо таъмир аст. дар ин ҷо бошад ошхона дӯстони гиромӣ ва дар таги ошхона тақхона ҳаст, дараш аз ин ҷо. ин дуюм ҳуҷраи истихоматӣ, ҳуҷраи хоб. ва дар ин ҷо ҳаммом, ҳавлӣ бо барқ ва об таъмин аст. сабти якум ошона ба анҷом расид. мебуроем ба дуюм ошона. ҳавлӣ дӯстони азиз дар Ленинград ҷойгир аст, ноҳияи Рӯдакӣ. чӣ хеле ки дар аввали навор нишон додем, наздики гардиши Ленинград. ин сеюм ҳуҷраи истихоматӣ мебошад ва дар сеюм ҳуҷра чӣ хеле ки мебинед, боз ҷои ҳаммом аст. дар наздикии хона ҳам мактаб ва ҳам масҷид аст дӯстони азиз, бозорчаи фабрика, бозорчаи Ленинград ва дигар чизҳои даркорӣ. ва боз як хубии дигари ин ҳавлӣ дар он мебошад ки бо транспорт умуман мушкилӣ нест дӯстони азиз. маршруткаҳо, автобус, таксӣ ба ҳама тарафҳо ҳаст, ҳам ба тарафи шаҳри Душанбе ва ҳам ба тарафи ноҳияи Рӯдакӣ. ва дар дуюм ошона боз балконам ҳаст. ва аз ин ҷо раҳи мошингард. нархи ҳавлӣ бошад 660 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 27 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.